чорабинии бошукӯҳи савгандёдкунии наваскарон бо иштироки намояндагони вазорати мудофиаи ҷумҳурии Тоҷикистон, мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатӣ, қисмҳои ҳарбӣ, падару модарони наваскарон ва роҳбарони корхонаву ташкилоти шаҳри Турсунзода дар назди муҷассамаи шоҳ Исмоили Сомонӣ доир гардид. Бояд гуфт ки дар ин рӯз зиёда аз 200 наваскарон аз қисмҳои ҳарбии тобеи шаҳри Турсунзода савганд ёд карданд. ба ватан ва президент содиқона хизмат мекунам. роҳбарати мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Турсунзода, намояндагони вазорати мудофиаи ҷумҳурии Тоҷикистон, мақомоти ҳифзи ҳуқуқ, собиқадорони ҷангу меҳнат ва волидайни наваскарон дар ҷамъомати тантанавӣ зимни суханронӣ қайд намуданд ки имрӯз қувваҳои мусаллаҳи мамлакат хеле ташаккул ёфта аз ҷиҳати таъминоти моддию техникӣ, қудрату маҳорати ҳарбӣ ва интизоми ҳайати шахсӣ нисбат ба солҳои пешин фарқияти зиёде дорад. артиши мо имрӯз истиқлолият ва тамоми ҳастии Тоҷикистони азизамонро сарбаландона ҳифз менамояд ва барои ҳар як ҷавонмард боиси ифтихор аст ки ҳамчун сарбоз дар сафи артиш қарзи шаҳрвандиву ҷавонмардии худро адо намояд. зимни табрикотии хеш намояндагони вазорати мудофиаи ҷумҳурии Тоҷикистон, мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатӣ ба як қатор афсарону сарбозон ифтихорнома ва тӯҳфаҳо тақдим намуданд. худ сарвари ҷумҳур содиқона хизмат мекунад. баъдан аз ҷониби сарбозони қисмҳои ҳарбии воқеъ дар шаҳри Турсунзода буда паради ҳарбӣ доир гардид. дар ҳақиқат хизмат кардан ба ватан аслан хизмат кардан ба падару модар ва бародарону хоҳарон аст. зеро ватан ва миллат ду рукни муқаддасест ки бидуни онҳо ҳеҷ фард сари баланду ифтихори инсонӣ дошта наметавонад. бояд гуфт ки имрӯзҳо садҳо нафар фарзандони бонанду номуси шаҳри Турсунзода дар ҷузъу томҳои қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии Тоҷикистон адои хизмати модар ватан менамоянд. мо бояд падарон аз ин ифтихор намуда фарзандони худро барои ҳимояи мардуми ватан фиристем, чунки ватани худро агар мо ҳимоя накунем, бегонагон ба мо кӯмаки худро намерасонанд. барои ҳамин бояд ватанро ҳар як порчаи заминашро ва инсон муқаддасоташро бояд ҳурмат ва эҳтиром намоем. барои ҳамин ман имрӯз фарзанди дуюмамро барои хизмати адои ватан фиристодам. ман бениҳоят шодам ва аз ин рӯз савганд ёд намудани ваё ман боварӣ дорам ки фарзанди ман бо шуҷоати нек бо сарбаландии хизмати ҳарбиро адо менамояд. дар қисмати фарҳангии чорабинии варзишгарон, хонандагони муассисаҳои таълимӣ ва хонаи фарҳанги шаҳри Турсунзода барномаи рангинро пешниҳоди меҳмонону навъаскарон намуданд.